Салому алайкум. Ин якум видеои мост дар бораи дарси HTML ба забони тоҷикӣ. Касоне ки мехоҳанд HTML-ро ёд гиранд, мо ба забони тоҷикӣ ҳамина мефаҳмонем. Ва якум пеш аз дарс гузаштан як чизи муҳимам мехоҳам фаҳмонам. Ина баъзеҳо мумкин медонанд, баъзеҳо намедонанд. Дар YouTube шумо даромада аз ин ҳаминҷа айкон аст, ҳаминҷада качествои видеоро баланд кардан дар кор, баъд тамошо кардан дар кор. Барои чӣ? Барое ки ман текст мефаҳмонам, текст код менависем, ин бояд тоза хушро нишон бида дар экран. Масалан ин качествои паст қатъи ина текст дар тарафи чап мебинед дар ин видео, качество безебае. Аз ҳаминҷа даромада аз дасти рост, аз наинҷа агар нигоҳ кунед 480 мекунем, ин каме беҳтар мешавад. 720 кунем, бо беҳтар мешавад. Леки ман ҳамин 1080 1080p 1080 қатъи запис мекунем. Шумо ҳам ҳамин пеш аз видео сар шиданаш, шумо ҳам ҳамин 1080-а сер кунед. Ана нигоҳ кунед чӣ хел качество тозаи хушро шид. Тамом, ҳамина гуфтанӣ будам. Ана ку мегзарем ба қисми якум дарс. HTML CSS. HTML CSS ба забони тоҷикӣ. Пеш аз оғоз илтимос хатои грамматикӣ накобед, чунки ин дарси забони адабиёт нест. Барои ҳамин ман ҳам профессор ягон университет нестам. Барои ҳамин ман лаҳҷавӣ ё кӯчагӣ гап мезанам, озод гап мезанам. Мақсад ёд гирифтан аст, мақсад хушрӯ безеб гап задан нест. Ва дар давоми ин дарс терминологияи англисӣ истифода мебарем, бисёр истифода мебарем. Барои чӣ? Барое ки синтакси забони компютер ба забони англисӣ, ҳар як ҳамин чӣ забони HTML, CSS, Java, JavaScript, PHP, чӣ забоне ки ҳаст имрӯз, забонҳои компютерӣ, ҳамаш ба забони англисӣ навишта шудаанд. Яъне синтакси забон ба забони англисӣ, элемент, тагҳо, variable, attribute ҳамашон. Ҳарчанд ки онро баъдтар ба урусӣ, тоҷикӣ дигар забонҳо кӯшиш кардам перевод карданда, мо аз ҳамон манбаъаш англисӣ, тоҷикӣ меомӯзем. Не ба урусӣ перевод мекунем, не ба забони дигар. Аз асл англисӣ мехонем. баъзе калимаҳо ҳастанд ки ман англисӣ истифода мебарам. Як каме хел гуфти гапҳо случайно аз зану меброяд. Ина донистанатон хуб мешавад. Вақте ки клик гуфтам, клик яъне зер кардан дар назар дорам, мишка қатъи клик кардан. Дабл клик яъне ду бор зер кардан. Right click, кнопкаи рости мишкаро дар назар дорам, right click. Ё ин ки left click, ё ин ки кнопкаи чапро зер кардан. Link, линки ссилка аст, ба тоҷикӣ намедонам чӣ переводиш кардан. Link гуфта мегзарем мо. Ин ба русиш ссилка мешавад. бар дигар чизо icon, iconic, icon ва дигар чизо, label, нишон, дигар чизо. Ин агар дар вақти видео ман нохост ягон калимае ки ба забони тоҷикӣ набоша истифода бурдам, бояд ман дар қисми поён мефаҳмонам. Шумо аз ҳамонҷа хонда мебинедш. Маълумоти умумӣ дар бораи ин дарс. Баъд аз тамом кардани ин дарс шумо чӣ ёд мегиред? Шумо пура HTML 5, яъне последни версияша, ва CSS ишам последни версияша аз худ мекунед, поле меомӯзед. Мо якҷо якчандта проект вебсайтани месозем. Ина шумо баробари ма месозем худатон. Шумо ҳам ёд мегиред ва аз нол худатон вебсайт сохтана ёд мегиред. Чӣ дар кор аст барои дарс? Барои шумо чӣ дар кор? Воситаҳои зарурӣ. Ба шумо як компютер ва интернет ҳамин қадар чиз, ё ки ягон лептоп ё ки ноутбук мешавад. Ман худам аз лептоп нависондастам. Ҳозиро Android аввал намешид, ҳозир мешавад. Дар Android ҳам код нависонда мешавад. Текст эдиторҳо ҳастанд. Мане ки компютерро рекоменд мекунам. Компютер беҳтарин аст. Яке касоне ки компютер надоранд, дар таблет ё ки телефонани коди HTML нависонда мешавад. Дар телефон камтар қиин аст. Рости ка ман кӯшиш кардам, маъқул нашуд. Аз ҳама беҳтаринаш, агар шумо барномасоз шуданӣ бошед, компютер барои шумо зарурӣ аст ва интернети мегабайт қатъи безлимит интернет шумода дар кор аст. Моҳона безлимитни ки
шумо ҳамҷа ҳар ҳафта ман видеое ки мепартом ҳаминора тез ёд гирен баробари ман бо дигар чизо. Оё пеш аз гирифтани ин курс чизе донистан шарт аст? Не, донистан ҳеҷ шарт нест пеш аз ин. Мо ҳама чиза аз нол мефаҳмонем. Хай маълумоти умумӣ дар бораи интернет, компютер чӣ хел кор мекунад бидонен ин хуб аст. Не ки надоненам ҳеҷ гап не. ин дарс барои кист? Касоне ки мехоҳанд программист ё ин ки барномасоз шаванд. Ин аввалан хусус барои ҳамонвай ва касоне ки мехоҳанд ки вебсайт созанд, вебсайт сохта тавонанд ё ин ки дизайн кунанд ва барои онҳо ва касоне ки ихтисосашон компютер ё информатика, компютер сайенс мегӯям ҳамон хел ҳаст, барои ҳамонҳо ҳастанд. ин дарс барои кӣ нест? Касоне ки сабру тоқат надоранд. Ина барои чӣ мегӯм? Барое ки ин ман бисёр дигар видеоурокҳоро дидам, гуфтаган ки HTML дар 10 минут ёд гир, дар 30 минут ёд гир. Ин хел гап нест. Ягон каса авазшам шикастанӣ нестам, лекин ин каме дарозтар, яъне программист шудан бояд сабру тоқат. Дар ним соат ҳам HTML-ро ёд намегирӣ. Соатҳо, даҳҳо, садҳо соат дар кор. Фақат барои фронт-энд шудан минимум 300 соат дарс хондан дар кор. Барои full stack developer минимум 1500 соат мегӯянд. Инҳоро ман дертар мефаҳмонам. Ин соатҳо чӣ дар назар дорам? Ин ҳама чиз, китобу, видео, уроку, проект ҳамаша дар назар дорам. Ва касоне ки компютер ё ин ки интернет надоранд, албатта онҳо наметавонанд. Агар савол пайдо шуд, чӣ гуна пурсем? Савол пайдо шуд, дар қисми комменти видео метавонед нависед, ман ҷавобашро менависам. Ё ин ки дар Facebook группҳои кардем, ҳамунҷа дар Discord ҳам фикр дорам як гурӯҳи дигар рӯ кунем, лекин ҳозираш эҳтиёҷ нест. Дар ҳамин коммент метавонед нависед.